لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. влоги имрӯзамона аз аэропорт сар мекунем. имрӯз хоҳарам қатиҷиянчам сафар дорам ба ватан. тамошобинони азиз, чӣ хел рӯзу соат вақт тез мегзара, худат намедонӣ ки чӣ хел рӯзова тез гузаштан. баъдан ки ҳисоб мекунӣ, нигоҳ мекунӣ уже айбан чанд моҳ гузашта ё чанд сол. хоҳари ма ки омада баъд амихе билет гирифт тоҷикистон ки сафар кардам. ма гуфтам чанд моҳ шид амиҷадаи? гуфт ки 7 моҳ шид мара. ма гуфтам ваҳ чӣ хел ки тез 7 моҳ гузашт. дар назари ма ранг 1 рӯз ё 2 рӯз бигем ки ва ё ҳамиҷа будану бо рафтан тоҷикистон. чӣ қадр тез гузашта. дӯстони азиз, беҳад зиқ шудем. хоҳарам рафта бо дар аэропорт самолёта кишиштан занг зад, хайр хуш кадак. якбора зиқ шудем, гирия кардам. аз зиқи ма ҳеҷ хӯрданам наёмад, ягон кор карданам наёмадак. ма нав хай бигем камтар бо хай қатиш гап задам. тоҷикистон дар рафта соқу саломат расидам. хай бо хурсанд шудам, қатишон гап задам. ая ҷиҳат бо камтар зиқ шудам, ая ҷиҳати дига бо хурсанд шудам ки соқу саломат рафт, ба хонаша расид. ҳамин қашбас монда ки як давлати калон соқу саломат бо ба ватана рафта. ма ки 9 сол шид дар ҳамин Москваем бигем, дар ғарибием. касе ки ҳамин хел хонагиё мераванд, ман беҳад зиқ мешам, гирия мекунам. дар ин 9 сол хонагиё меоянд, мара хабар мегиранд. мисол 1 сол местам, 5 ва 6 моҳ бо меравану очам, дудару хоҳарам ҳамаш мебиёянд, мара хабар мегиранд. мисол мебинанд маю, ман намерам, мара намемона, шавҳарам ки равам. аз тӯи тамошоҳошон ва ёшонда ман нестам. мисол хоҳарам аз тӯи кадам, ман дар тӯиш набудам, ҷияндор шудем. ҷиянам 1 сола шуд, баъдан ва ё Москва омадану ма ҷиян ва дар ҳамиҷа дидам бигем. ҳамин хел тӯи тамошоҳо ки мешид, мисол ҳама дар тоҷикистон хонагиё якҷоя буданд, ма дар иҷа будам. баъдан ҳамин сол додарам мисол фарзанддор шуданд. баъд хоҳарам омадаг буд, ҳама каса якҷоя оилавӣ бигем ҳамин хурсандиро якҷоя гузарондем. мо ҳамамон будем дар сари як дастархон. озир боша дӯстони азиз, дар Москва очам ҳамиҷа даён, додари майдаҳким тоҷикистон да хоҳарам қати ҷияну додарам қати ҷияну бигем келун мон ҳамин хел. ва ё 2 кас дар уҷа монданд, мо 3 кас иҷа даем. ак намедонам вали насиб очамам тобистони раҳкия аки ё ҳамаш мераванд, бо ма ҳамиҷа да худам тоқа мемонам. худованд розӣ неста ки ман тоҷикистон равам, намедонам. хай дар насибмон кай ки боша, ҳамаш ба розигии худованд. кадом вақте худованд розӣ боша, иншоалло ки моро мерем ягон рӯз ба ватана. тамошобинони азиз, кайн дар комментария нависед ки чанд сол шид ватан нарафта, дар ғарибӣ чанд сол шид мисол зиндагӣ дора қати оилаш. влога то охиша тамошо кунед, дастгирия фаромӯш накунед. хатогиҳои моро дар комментария нависед, ҳатман ки ислоҳ мекунем хатогиро, иншоалло худо хоҳад. дар ҷа боша камтарак оши палав кардам. тамошобинони азиз, барои обеда тайёр карда будам оша. ҳозир нами биринча меандозем, шушта тозаш кардам, насиб карда боша дамаш мепартем оша. оши палави мо тайёр шудан, ҳамин хел омад. ба мо иштиёи таом кадоми хурдеса, ба ваё ҳам иштиёи таом. дар ҷа боша пирог бо банана тайёр мекунем. тамошобинони азиз, ма ҳамихе бананаҳоро ба корча резашон кардам, вилкақати намихе майда мекунем. баъдан 2 дона тухм меандозем, 1 бакал шакар меандозем, 1 бакал кефир меандозем, ним бакал рӯғане ки хӯрок тайёр мекунем аз ҳамон. баъдан разихи тил меандозем. орча ҳамихе ма ба чаш нигоҳ карда меандозам, бигем чен намекунам орда. пирогмон ки пухта шидак, баъдан гирд ба гирди пирога хушрӯ карда корча қати мебирему. баъдан аз гӯшони малако мемонем рӯи пирог мондаю, аммо гирд ба гирди пирога ки бридагиёра ҳамаёра крошка карда дар болои пирогмон мечӯшем. беҳад пирог ки ба мазза меша, ранги кекс барин мебиёяд. тамошобинони азиз, касоне ки обуна шудагӣ неста, ҳатман обуна шавед, лайку комментария монед. дастгирӣ кунед. аз шумо фақат як дастгирӣ, дӯстони азиз. меҳмоное ки нав ба канали мо омаден, хуш омаден. аз ҳамат миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб
بهترین سخنها را می‌نویسین. خداوند از همگیتان راضی باشد. پیراک من پختک تماشابینین عزیز نمی خیلی سرخ شد. من گردوش علکای بریدم و از گوشان ملکا نمی خیلی بالاش در ریختیم. وزی همه جوش از گوشان ملکا میکنیم و کروشکارا در بالاش میمونیم. بعداً کرچه قطی میبریم خوشرو کرده و تریل کرده میگیریم شون. تماشابینان عزیز ولاگ امروزمون در همینجا به آخر میرسونیم. در پناه خدا باشین، در کجای باشین باشین خداوند همگیت نگهبان باشه. تنیس یادمری دراستان تیا خدانا احتیاط کنین. خیر مردم خوبی مسلمانی روی دنیا تا ویدیوی آینده خداوند همگیت نگهبان باشه.